салом алейкум дӯстони азиз, салом парписчико, ҳазор раҳмат мегӯм дастгирӣ кайсе. ҳай бародаро ё тамошо кунӣ, 3 рӯз пас ё бисёр 5 рӯз дими ино меброя. бародаро тамошо кунӣ, интизор бошед. ҳатман комментарий, лайк, подписаться. видеоро кадмоед ки блогере ё ки тамошо мекунед канал доре ми дастгирӣ кунед, видеоро бигиред, поделиса кунед дар имо, вайбер, ватсап, дар каналто сабскрайб кунед. камтар аз зиёдчам боз зур мешавад. ҳамин таҷин раҳмат мегӯм бародаро ки дастгирӣ кайсе. зинда боше, саломат боше, худованд нигаҳдорту боша. дастгирӣ ҳамдигар кунед, иншоаллоҳ ки мешавад. кино чӣ хеле ҳаст нест бародаро ва телефони А5 дубликатай. На китайский, на оригинал телефоне ки съёмка кардем. кинои ҳамин тоҷикиро бародаро. 5 рӯз пас иншоаллоҳ раҳмон дар канали Саимди 91 дар каналам меброя. бидроед тамошош кунед. пешаки лайк ҳам мондам гиред, кино номада да. зинда боше, сарбаланд боше, худованд ҳамата нигаҳдор боша. интизор бошед. иншоаллоҳ мешавад тамошош.